السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران، مادران، خواهران عزیز، سوزاکن تنجاکن. یک نفر اومدگی خوش اومدی، سه نفر شده خوش اومدی دوست عزیز. شکرانه علا میشه شما سوزین زمان. شکرانه علا میشه. شما چه خیلین سوزین؟ سلامتیتون خوبه؟ کار و بارتون خوبه؟ زندگیتون خوبه؟ بهترینه. خدا همیشه سوز باشه. سلکه کانال تونمونه. سلکه کانال تونمونه انشاءالله مهمون میشه. کلی دودگی میتونه سلکه کانال تونمونه. Вот я подписался по свой канал. На свой канал, короче, я только подписался. Рахмат ба пеш. Саломат боши. О'зи ман агар хоҳем обуна шавем ихтиёрие. Худо хуш омадӣ. Ина соҳиби канал омад. Акаи омӯзгор хуш омадӣ. Акаи Убайдулло сӯзаки тинҷа кӣ? Саломатиякот хуба? Худо салом сӯзи назди. Шукронаи Алло ва алайкум салом.
красавчик. красавчик хуш омадӣ. комментарияро хондӣ, красавчик? ҳай, на самом деле охи красавчик, красавчик мегӯям. фаҳмидӣ акаи ки убайдулло? ина дӯстои азиз, касое ки канали ҳунар ва табиат обуна шудагӣ нестиянд, маҷбурӣ неста, ихтиёрия. хоҳен обуна шавед, нахоҳен ягон каса маҷбур намекунем. ҳашт нафар шуде, хуш омадед дӯстои азиз. касое ки салом доде, ва алайкум ассалом, хуш омадед. ҳозир омӯзгор да клит метиҳем иншоалло. омӯзгор чӯва намегӣ ки як клитм те? гап нест братҷон. ма кор дарем. гап неста. 8 нафар ку нависен? киҳо ҳастанд? 6 нафар шуданд. теви ҳамадон хуш омадӣ. ва алайкум салом дӯсти азиз. хусравҷон созӣ, саломатит хуб-а? хайр муборак шава ҳаматонда дӯстои азиз. масҷидҳо дарошон боз шудааст. иншоалло мардум ба намозхонӣ шурӯъ кардан. ай субҳи содиқ муборак шава ба ҳаматон. аллоҳ ҳамеша ҳамихел дарои масҷидҳомон боз бошо. ҳамеша ҳамихел озодона бироем намозмон нахонем. аллоҳи меҳрубон и вабора айбайн тезтар бараву муъмину мусалмон ибодатша кунаву зиндагиша хуб барав. мешавад. саломат бошед дӯстои азиз. ҳунар дӯст шудам. саломат бошен, саломат бошен. раҳмат. худоҷон доимо ҳамихел ҳуй бошану ҳамада саломатӣ бошад. бале, бале. шаҳритӯз тв хуш омадед дӯсти азиз. ва алайкум салом. ҳами ҷамъе ки ҳамиҷо давозе ҳастен, дар канали лангарӣ ягонтатон буден дина ё ки не? лангариро медонед, на? пахши мустақими ҳамун бародарда буден дирӯз ё ки не? дина ман дӯстои азиз дар пахши мустақими бародармон лангарӣ будум. як бародармон аз Тоҷикистон ҷарроҳӣ шудагӣ будааст. дар гӯем духтурхонаи медгарадок хоб будааст. ҳамун ҷарроҳиша 5000 сомон гуфти анша бародарои азиз. дина ҳамун занг зада лангарӣ муроҷиат кард. ҳама мо дидем ба ду чашмон бародаро хелешон кӯмак карданша.
рақамҳои картааш, ному фамилияш ҳамаш манда ҳаста. Бародарои хайрихоҳ бошен. Холисанлиллоҳ, холисанлиллоҳ, аз барои Аллоҳ тонен кӯмак кунен ҳаму бародара. Ман ҳозир агар розӣ бошед дӯстои азиз, ман ҳаму чи картаи ҳаму бародара мемонам, ному фамилияшам мемонам, дар номи кияй чияй. Холисанлиллоҳ тонен бародарои азиз кӯмак карда, агар розӣ бошед монам. Чӣ гуфтед дӯстои азиз? Так. Теҷе ТВ хуш омадӣ. Таж ТВ хуш омадӣ бародари азиз. Ва алайкум ассалом, яи пенза хуш омаден. Бардора ҳамин гапи манда ҷавоб надода ягон таднакин. Яи пенза гап додеку. Айдар надорам, омада дандони гӯшхӯрак мекандам. Чӣ ба? Ҳеҷ гап надорад, дар ҷош пундона часпон. Дар ҷош пундона часпон бо. Просто эфирои мардумои худмонда кам иштирок менамоянд. Так, рост мегӯяд ми. Так. Мана бародарои азиз, ман силка гуфтаистам. Канали Ҳунар ва табиат қатъи картаи ҳаму бародаре ки бемора ҷарроҳӣ шудагиай дар ватан, бародарои азиз, холисанлиллоҳ 10 рублай, 50 рублай, 100 рублай, чанд қайзуртон мераса. Холисанлиллоҳ аз барои Аллоҳ кӯмак кунед ҳамин бародара. Мана картаи ҳаму бародар Фаридун Акбаровича. Иншоаллоҳ ки ҳамагӣ хуб ҳастем. Шукронаи Аллоҳ. Охун хуш омаден. Моҷидбача хуш омадӣ.
Так, холаҷони гулам чӣ хел шумо? Хуб ҳастен? нағз расиден? Хона ба фарзандо ҳама хубанд? Так, муҳоҷир хуш омадӣ додар. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом Охунҷон. Охунҷон хуш омадӣ. Созӣ, нағзӣ. Алҳамдулиллоҳ, фарзандо тинҷ. Ҳамӣ худум мазза нест. Эҳе, тӯй дорем ку. Чокаре бо касалжде апаи пенза. Хуш бошен. Раҳмат апа. Муҳоҷир бача мегӯяд. муҳоҷир хуш омадӣ. салому алайкум. Ва алайкум ассалом. манижа апа хуш омаден. саломат бошен. хуш бошен апаҷони казан. раҳмат, хубам. Ай шумо пурсем. Апа казан. Так далши. Нав акаи шодиям касалӣ майдаҳак буд. Ба фикрам соз шудай, ҳа? Кали бобои шудӣ. Хеле беҳбуд шудам, шукронаи аъло. Так. Созен хубен иншоалло ҳама каса. Шукронаи аъло меша апаи манижа. Так далши мерем. Манижаҷон ку биё ҷон гуфтаи апаи пенза. Так бахшиш дӯстон, ман раҳда биромадам, ҳозир миём бо. То ту миёӣ ки эфира мекушам. Хуш бошен. Раҳмат апаи казан. Так далши мерем. манижаҷон хуш омадӣ гуфтаи апаи казан. Иншоаллоҳ ки ба хайрай. Холаҷони қандам. Охун гуфтааст. Так, омадам апаҷонам. пензаҷун. Худо шумо чақчақ кунен, ҳозир миём бо. Гап нест. Фаҳмо беҳтарин. Так, хуш бошен. Апаҷонам казан гуфтаи манижа. Иншоаллоҳ пагоҳ овозома мебурорам, зинда бошем. Иншоаллоҳ. Так. пенза апаҷон созен хубен иншоаллоҳ гуфтаи манижа. Майле апаи пенза. Паноҳи худо. Так, илтимос эфира накуш. Эҳе, тӯй дорем ку. Так, гап нест, хавли ҳам чанд қай гап задан гирем, гап задан мегирем. Барои ҳамин дер накунен. Дер накунен ки ман 4-5 соат пас эфира мекушам. Бо дер намонем. бародар канали ман ба подписатсия накардагӣ. Ба ҳами канали чи Казан теже подписатсия кардагӣ нестам ман. Ёки ба кадом канал? Силкаи канал тамон бародари азиз, агар ман подписатсия кардагӣ набошам, канали худам қатъи ҳатман мешавам. Лекин канали Казан теже қатъи ман наметавонам обуна шуда, барое ки канали Казан теже соҳиб дорад. Соҳибаш ҳаминҷа будак апаи так. апаи некадам ҳоли миёя иншоаллоҳ. Соҳиби канал ҳавая. акаи бобои шодӣ чо кади дига боҷа? Шукронаи Алло, ҳама садай, ҳама хуба. 8 нафаре хуш омадем.
апай манижа чира интизорен? Соз кун. Тахсилкаи канал тамом бародари азиз, Taj TV. Алайкум салом, хуш омадӣ Закия. Мана Taj TV силкаи видео мондай буд. Ҳа хулиганде. Так. Мана Taj TV 213 буд, 214 бояд шавӣ. Ба канали Ҳунар ва табиат обуна шудам, дӯстои азиз. Комментарият мемонам, баъд агар хоҳӣ обуна шав, нахоҳӣ ихтиёр дахтай, дӯстои азиз. раҳмат брат, саломат бошед, саломат бошед. Ай барои обуна шудан ку дӯстои азиз, ягон ҷои, ягон тамом кам намешавад. Ягон чӣ кам намешавад. Некем ҳамин баъзе бародаро мисол чӣ мекунӣ, гап мезанӣ, мисол бародаро дастгирӣ кунем, обуна шавем, мегуфта бошӣ ки ягон рубл сарф мекарда бошанд, мегуфта бошӣ ки ягон ҷошон кам мешуда бошад, мегуфта бошӣ ки ҷоншона мегира ҳами подписатся кардан. Бародарои азиз, ҳами навораи хуб доштагӣ бошанд, навораи хуб дошта бошанд, фоидаовар бошад, наворашон манфиатовар бошад, ҳам ба шумову ҳам ба худи соҳиби канал, обуна шавен, дастгиришон кунед дӯстои азиз. Анекем шумо ба ҳами бисёри аксарияти ҳами бародаро ку фақат ҳамун нафароеро нағз мебинанд ки як каса ҳақорат дашном мекунану, як каса паст мезанану, як каса таҳдид мекунану, ҳамун нафарро нағз мебинанд, дар ҳавои обуна мешаванд, бо интизор мешаванд ки завтра какой кино будете шо. пага бо интизор меша ки куни думша нишонад бете пагада. ҳар як оқипадар биромада ҳамин рӯзо дидестен чӣ хел паст, то дараҷаи паст шуда рафтестен. Ба худо қасам ку пешравӣ, ҳамин не пешравӣ кунем меган, як хелша ҳақиқата мерасонишона, мега шумо бахилӣ мекунед, намемонем мо пешравӣ кунем. охи чӣ хели пешравие ки ту биромада куни думта нишон медиҳӣ, ҳамин не пешравӣ куни дума нишон додан. ина пешравӣ. Мебуранд мардумфиребида машғул мешаванд, пешравӣ. як каса ҳақорат дашно мекунанд, пешравӣ. ина ин пешравия даваю. Закия бачаи гаранти қатӣ. Мега бачаи гаранти қатӣ. намедонам манижаҷон ку и дандон состар шавад. ҳатман ки апай пенза барои дандонтон хуб, мисол ҳамо дандонтон канда боша, агар барои тез соз шуданаш ҳар саҳар бо метавонӣ як рӯза 2 маротиб, мисол саҳару бега, саҳар мисол баъди хӯроки хӯрдӣ юд қатӣ, юда об дая 3-4 чакра чӣ мекунӣ, мечаконӣ, я бакалда мисол чӣ мекунӣ, омехташ мекунӣ, юд қатӣ ғарғараш мекунӣ, саҳару бега ҳамихелӣ кун. ҳамо гӯшти ҳамо ҷое ки кандагӣ, ҳамо сурохии дандон, ҳамо гӯшт дарав маҳкам мешавад. баъд ҳамчи гӯем хеле об кашидан намемона шудан, мисол ягон хунукиро ҳам хӯрӣ, захм намегирад.
ю қати ҳами гуфтагӣ макун, иншоаллоҳ даравда соз меша, ҳам хе тез соз меша ки мебини худат бу. баъд ҳам дарав соз меша, ҳам вақте ки мисол хӯрок мехӯрӣ, хӯрока мисол хӯрданда хӯрок мисол сахт боша, дард намекуна. Агаре хеле ҳеҷ кор накунӣ, ба мучи худаш гӯем соз шудан гира, хеле ғамуд метия, беҳад ғамуд метия. Пӯскан шудан мегира агар ҳам хел накунӣ. Так. Закия духтарай, тоба. Закия, апай Закияро ядам, да мужик бироварана. Шумо занҳои якдигартонро надонед? Дар инҷа чӣ хел фаҳмону? Ҳамин суратҳои мисол мондагианд. Гуфти ю гапо ки номшонро менависанд, сурати чум мемонанд, чирам боша мисол хай хафа нашавед, на наришон монандаи, на модагишон. Дар чиз мисол личка мекушоянд бачаҳо, суратҳои духтароро мемонанд, баръакси як духтаро сурати бача мемонанд. Баъзешон ҳамин хислата доранд. мешавад. Аҳмад, алайкум салом. Шукрунаи Аллоҳ. Так. Нозимҷон, хуш омадӣ дӯсти азиз. салом дода боше. Ва алайкум салом. Хуш омадед. бародарои азиз, ягон одами хайрхоҳ боша, холисан лиллоҳ, чени имкониятон, инами бародарам ман карташа мемонам, дар Тоҷикистон ҷарроҳӣ шудагиай, дар беморхонаи Медгарадок Ховай. дирӯз дар канали бародармон Лангарӣ муроҷиат карда буд. Манамо рақамҳои карташа гирифтагием, ному фамилияша. Холисан лиллоҳ, аз барои Аллоҳ ҳами бародара кӯмак кунед. касе ки чени имконаш 10 рублай, 5 рублай, бародар азиз, 1 рублай, 1 рубли шумо ҳатто дар ҳамон бародар зарурай, лозимай бародари азиз. Фақат чени имконтон тонен, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, кӯмак кунед бародари азиз. дар паноҳи худо бошен, холаҷонам. эҳе, иҷира ҷанг нашавен охӣ. Чо кард бо якдигарта Русиё гуфтестен? ҳокимҷон, чӣ хел менависӣ? гап нест, саломат бошӣ ҳокимҷон. Так, Нозимҷон гуфтад ки чо карди Закияҷон, яхши мешуд. Так. дӯстои азиз, яке фаромӯш мекунем.
як дуои хайртон тиему ба баъдан суҳбата давом тием. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бародарои азиз, худованд умраки дарозтон тия ҳаматонда, ризқаки фарозтон тияву иқболи нектон тия, аҳли тавфиқтон куна, аҳли муъминтон куна. ҳар ҷо сафар мекунем дӯстои азиз, худованд сафари сафедтон тия, сафари бехатартон тия. чӣ орзу ҳавасе дар дилҳотон дорем дӯстои азиз, ба ҳама орзу ҳавасҳои некатон худованд расонотону ҳама орзу ҳавасҳои некатон ҷомаи амал пӯшад. нафарое ки бефарзанд ҳастанд, худоё худованди карим соҳиби фарзанди солиҳу солиҳаву солимшон насиб гардонӣ. нафарое ки бемор ҳастанд, худоё худованди карим бемориҳояшонро шифои комилу оҷил ато фармоӣ. нафарое ки наздикошонро аз даст додагӣ ҳастанд, ба онҳо сабри ҷамил хоҳонему, гузаштагиҳошонро раҳмату мағфират гардонову гурӯҳшонро пурнур гардонову ҷойҳошонро ҷаннатулфирдавс гардонову рӯҳҳошонро аз мо он шод гардона. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. эй фатоҳи бахшанда, эй фатоҳи бахшанда, бикушо ту дили банда, то банда мусалмон шавад, хонандаи қуръон шавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. аллоҳумма ғфирли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиъи лмуъминина валмуъминот валмуслимина валмуслимот алаҳяи минҳум валамвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва я қозилу ҳоҷот бирахматика я арҳамар роҳимин. ҳамеша сарбаланд бошед дӯстои азиз. ҳамеша бош бо ёди худованд. ҳамеша бош бо ёди худованд. ҳамеша бош бо имону бонанд. зинда бошед дӯстои азиз. 5 нафари пахши мустақим да хуш омадед. Так.
оилавӣ дар олмон хуш омадем. модари азиз хуш омадем. созани тенҷаен, саломатитон хуб аст? зиндагиётон хуб аст? ғарибачаи ошиқ хуш омадед. ва алайкум салом. хуш бошед додараки апаш. алҳамдулиллоҳ созем. худо куд созӣ нағзи саломатитон созад иншоаллоҳ. шукронаи аллоҳ меша. модари азиз, чанд карат шуд пахшои мустақимтон мерам апа. чӣ овоз нестай, тамоман овоз нестай. эфири беовоза ман тамоман истода наметунам. як ключ битен ака, ключ додагим таку бинависолӣ. ғарибача навис ку клит додагим та. А канали рисуем и красим, канали кия? ҳамун канали шумо набуд? охи канали расм мекашиден, духтарчатон ба фикрам буд ку? Ки буд расм мекашида? Ҳамонам канали шумо буд. шумо ду канал доштем ку, ду канал пеш мебурдем. зарафшон ҷувои голос хуш омадӣ. салому алайкум братҷон. созани хубем. ва алайкум салом, хуш омадӣ бародари азиз. саломат бошед. намедонам, аммо ман да уидамле мебия, ҳамун канал да ман пахшои мустақимш да рафтаги ҳамунҷо расм мекашид. ҳамун знаки канали шуморо дорад. знаки ҳамун канали шуморо дорад. расул латифу хуш омадӣ. ва алайкум салом дӯсти азиз. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.
сози расулҷон саломатӣ хуба? Умедворам ки ҳаматон соз бошед. Шукронаи Аллоҳ. 16 лайк. Апои казана мондумеи ахир. Бале, беҳтарин. Дилноза Сабрина, хуш омадӣ апа. Ва алайкум ассалом. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Гузараки апаш. Так. Фаҳмидум. аз бема ҳамо канала яке дуро меём, барои ки ҳамо каналда пахши мустақим шуд. Ман намедонам ин канали кияй. Ҳамин ростӣ шумо пахши мустақим мекардед, аммо знаки ҳам хеле доштагам канали шумо. дар ӯ канал бисёр вақт инами Расул Латипов ҳамуҷо дай кира мебиё, чизои муфид мебиёя. Ҳозир ман силкаи ҳамун канала мемонам. Канали ки ҳава? Рисуем и красим. Так. Сад соат ҷамъ шуд, машоаллоҳ. Ина ҳозир аввал прямой эфир дай. Я ман эфири ҳамон одама поделиться кунам, кани шумо мешиносед кия? ин ҳами канали кияй ки Расулҷон дуробин ту дар ҳами канал мерафтӣ? ина силкаша ман ба канали ҳунар ва табиат мондагиам. як нафас хуш омаден. Ва алайкум салом. Акаи ҳунар кадом канал ва чӣ гап шуда? Не ҳама тенҷа, просто ҳамун канал. Ман гумон кардам ин канале ки оилави дар олмон ай пахшҳои мустақими аввай дар чанд караси иштирок мекунам. Ихе гап намезанам. Аввай апама гуфтам ки пахшҳои мустақими дар чанд караси мерем, чӯ гап намезанем? Ки гуфта ки вай канали ман нестай. Добрый ден, хуш омаден. Ва алайкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ хубем. ҳеҷ час нидом зур айда, дӯстои азиз. Чӣ хеле фортам, хе гап мезанем. ҳеҷ канес, ягон кас жалоб намекуна. ин канали рисуем май. Ҳо, канали рисуем май, ҳамин канал ай кияй? Значит и хел будак ки оилави дар олмон ҳамиҷа боша. Агар вақтое ки ман пахши мустақим мекардам, ҳамун апаи оилави дар олмон барои ҳамун апа обуначӣ ҷамъ мекарданд. Силкаи канали ҳамун каса мемонданд.
ман гумон кардам ки силкаи чи канали ҳавае. ҳамон вақт ман дар ҳамон канал пахшои мустақим шуда мерафтам. фаҳмо расул латифов дар онҷа мана дидагиам пахшои мустақими ҳаваеда менавистум. ами як рӯза да 3 карат ёки 4 карат рафтум, ҳамҷа туро дида будум дар ҳамон пахши мустақим. ҳозир ҳамина пахши мустақим дар навои. не ягон кас мада одам ҷамъ намекард админ. ҳамон канали рисуем канали шумоа? апае ки Сабрина дар пахшои мустақим пахши мустақим мекардем. инами пахши мустақими Казан теҷедам, пахшои мустақими худам дам. ҳама апаи олмонӣ мемонд, силкаҳои дига каналҳоро мемонд, дига каналҳои занҳоро мемонда, мегуфта ки чӣ дастгиришон кунед. ҳамин канале ки инам силка инами рисуем ҳама 100% гарантӣ метем. ҳамун вақте ки силкаро ҳамон апаи ки олмонӣ мондагӣ будак ҳамун каналда ман обдан шудагиам. ман дар асл ӯ канала вообще намедонам ки канале ки бичӣ буд. акаи ҳунарҳо дидагием тон ӯ апаи оилавӣ дар олмон барвақт худша гирифтагиай, дига ҳеҷ кара ба назар намегира ку ака. Не ҳамиҷа омада буд, уғоти омада буд ака. ҳамиҷа буд апаи олмонӣ. не ман канали шуморо нагуфтестам, аммо нависонда ки ҳеч команда обуначӣ ҷамъ накарда. канали инаму рисуеми красимае ку красими рисуем ёки рисуеми красим ман авсликашамуду ҳама каналро дар назар дорам. ман просто гумон кардам ки канали олмонияй. ҳамиқа тема ҳамихелай тамом. зинда бошед. медонам ман нафаҳмидам, просто ман нафаҳмидам, ами уже дарк кардам ки кадом канал. барои чӣ ман ихе гуфтестам? барое ки апаи олмонӣ 2 канал дошт. як канал худаш баромад мекард, як канали дига кӯдакош расм мекашиданд. ана ӯ каналда ман гумон кардам ки рисуми и красим канали ҳамо апай. инами хеле дӯстои азиз, инами маюм ханма бизанам, шумо ногирифта худтона гирифтагиен. нафаҳмидум тон апаи Дилноза чо карай. апаи олмонӣ мега ба такси биёхед. Дилнозаи Сабрина чиз нав клитон додуман шумода. چی؟ اپای آلمانی همون پخشای مستقیم هم میکرده. از شما بسیار مینالیدن همین مردم. این مردم هم با 100 کرات میگن که همین آبونه میشن یادیگرتون نکو، یادیگرتون هم مجبور نکنید. وقتی که مثال هر یک کس مثال خودش عقل داره، وقتی که شما این همین لیچکا دارن، ایموش داره یا که واتساپش داره، نوار میپرتوه، در واتساپش حتما روان کنه
иншоалло хабартон мегира. Агар дар ватсапи вай равон накуне, дар ютуб ҳазор уведомление мебиёяда, наметавонам хабар гирифта. як ташману ҳамин дар личкам роӣ куне, иншоалло хабар мегирем. агар дар личкам роӣ накуне, ман дар ихели ютубда ҳам вақте ки пахши мустақим дуром ё ки ягон навора тамошо кунӣ дуром, ҳама вақт бинем агар ягон уведомление омода боша медуром, та чӣ мекунем, хабар мегирем ягон каса. ин хел айгиҷо успед мекунӣ. 3000 нафар да обуна шудагием, 1000 нафар обуначӣ кардаги нестем оли. инами хелай. барои ҳамин якдигартон хафа нашавем дӯстои азиз. якдигартонро маҷбурам накунем ки ҳай ту мана хабар гирӣ, ту берам шудагӣ, сангдил шудагӣ. хеле накунед якдигартонро. таксист ғам набоша мега. добрый день админ, бо мо ай киҷо бо ватсапи тура биёвем. модарои азиз, апҳои азиз, ман ҳамаи шуморо ҳурмату эҳтиром мекунам. номи ман Шодибек ай. мана якум бора намешиносе. каналам ҳунар ва табиат ай. мана рақамоме менависам ба ҷону дил. навор партофте, дар личкам партофте, ба ҷону дил дастгиритон мекунем, ба ҷону дил. ман ҳамин рақамои ман ай. ватсап дорум. иморо абсолютно кардагиам. имо намеша, ба чӣ мақсад намеша? дар ҷиҳати просмотр гӯӣ, просмотр намегира, ҳисоб намекуна имода. дар ҷиҳати агар наворои хайр боша, агар имода меша падилиса кунӣ. аи хел наворе ки мисол шумо чӣ караген, вайда просмотр ҳисоб намеша. фақат ози ватсап, фейсбук, чӣ телеграм хуб наворда просмотр метиҳад. дигарош наметиҳам, бародарои азиз. ман худам конкретно аҳамият додам. апаи казан хуш омадин. апаи казан нестам, ман нависондум. ман ҳамин пахши мустақим кардам, ман нависондум. раҳмат админ. саломат бошен, саломат бошен. ин ҳамин рақамои мананд. расул чокари смайли ки маймун монди бо ви мега бо. ай чӣ просмотр мегира админ мега? ватсап да ина мисол ягон гурӯҳ да мепартоя, ягон гурӯҳ дора, ягон кас наворта тамошо мекуна, просмотр мегира. ай имо абсолютно просмотра чӣ намекуна. хеле гӯӣ ки просмотр мегира, намегира, абсолютно намегира. баъд да имо то мисол регистратсия накунӣ, чӣ накунӣ, лайк монда намеша. имода қинда. ватсапу фейсбуку ана дигарошда осона. акаи ҳунар болора хону бас кардам дига хонданаку ки расул латипу хондана бас кардам ҷура. хай биё барои худ расулҷон мехонам. боло ва боло тамошо меравем, чорбоғи боло тамошо меравем. расуле саломат бошед дӯсти азиз. куҷода нависондаги хону? акаи ҳунар, ман ҳам дар имотон ва ҳам дар
ватсаптон рӯӣ мекунем. Аҳ, намедурӯен кӯ? дар ватсапи ман равон мекунӣ? охай ту ки Расул, ту дар ватсап кай равон кардӣ? Кай равон кардагӣ ман аворота дуромада хабар гизе байте гуфта комментария наменависонам, хиёлат хабар намегирам ман Расул? эх худое. ман акиҷо медонам охе. ман Расулҷон ду телефон дорам, ду телефон дорам. Инами телефонда ватсап, фейсбук дорам. Анаи телефонда тиктоки холӣ дорам, тамом. Тиктокаю, авитоаю, тамом. ва алайкум ассалом. Элита хуш омадин. Элита ТВ. баъд ман Расулҷон бисёр вақто канали Ҳунар ва табиат қади хабарат намегираму бисёри вақто як канали дига дорам, Путку Дабруа. Анамо канал қатирам хабарат мегирам кам-кам. Путку Дабру. برادران عزیز، این کورش برای نفرانی که در شهر مسکو هستند. بعضی همین دخترهایی که خودشون را به نمایش میگذارند. Islam. Можете да оставиш своите занимаваш се jutro. Islam. Admin dudarak yapaş. Savcıya duru durasa namekhanım ha. Так, Дилноза Сабина, айна. Чӣ ба фаромӯш мекунӣ Расул дудараки апаш? Агар фаромӯш кардӣ, так каналам будуро тез канал барои чияй? Агане барои ки дӯсто фаромӯш накунанд. Бале. Расул пешай ман хонда ки модари азиз комментарияи шуморо. медонӣ барои чӣ уйдамленӣ намеояд? Барое ки меҳри додаритон намонда. Дар ки уйдамленӣ намебиё? Дар Расул? Агар зангулаш қатишидагӣ набошӣ, уйдамленӣ тамоман намебиёяд.
дар тикток шумо агар тикток дошта бошед, як навора дидем дӯстои азиз, як оқипадар, як марда ки рус гӯем, кӯдакоша ду кӯдака занаш сиёмка карестай, ду кӯдака якша мегире мебардора дар ами рӯи пол мешапаш, бо дуюмангиша мегире мебардора дар ами рӯи пол мешапаш. Ина ман дине дар тиктокум навора партофта будам. Прекрати, пожалуйста. Эдик, вот Нигоҳ кунед чӣ кор мекунам. Салому алейкум. Видели, да? Что с ним? Нигоҳ кунед. Ну ты чего? Эдик, прекрати, пожалуйста. Эдик, ну ты чего? Дидем? Саламу алейкум, дорогие друзья, дорогие братья и сестры. Видели, да? Что с детьми творят? Что с детьми делают? Мамаша видос снимает, папаша поднимает, бросает. Как вы думаете, дорогие друзья, вот этого уроду найдут, накажут или нет? Скажите, пожалуйста. Инами лаънати кӯдакошам хеле кара. бо ту Расул Латифу кӯдакои ҳамсояро нағз намебинӣ. меги ки идгарак набиян хонима. во ман дине соат 2 шаб буд, ҳамин навора тамошо кардам. ҳамин хеле асабом клет шуд ки чӣ кардам шо, бас кача чӣ кардам, баргашта бо дар личкаи худам партофтум шо. дар тарафи Омск ба фикрам ҳамин кор шудагия, иҷода нависонагия ки братва в Омске не спите, найдите ублюдка. Тарафи Омск да ҳамин кор шудагия. ба фикрам иҷода ихела, иҷода занаш дар кӯдак да дастиш бо кӯдаки майдакиш да дастшай, тихаря гӯем сиёмка каресай, аи лаънати кӯдакоро якша гирифт бардошт шапид, бо дуюмша гирифт бо бардошт шапид. инам хеле дӯстои азиз. хайна нигоҳ кунед, ин қудои ман соҳиби канал гӯем казан теҷе ваъда кард ки ҳоли ман миём 1 соат шудай, ҳеҷ ки биёяй қудои ман. манташ ҳамин ки Расул, ман дар личкаат равонаш мекунам, тамошо кун. ман ҳозир ина равонат мекунам, личкаатда тамошош кун. агар удалитш накарда бошам. барои ки телефонам имрӯз памятша чӣ кардам, тоза кардам. Не, бояд боша дар WhatsApp, бояд боша. Так.
بده همینجا. یا الله مهربان. رسول جان آخر نمرات چنده؟ رسول هو نمرت آخرش چنده؟ 97 ها؟ Так.
ма роҳед кардам ки расулҷон ва алайкум салом, хуш омадед савдо. سیاوشجان خوش آمده. و علیکم سلام. расул ҷон, номерот ҳаста. Ман просто ахири номеротро пурсидум. аз ҷои сообщение меҷихи ба опшн нишон медиҳад, ҳаминҷа ёфтум то. Бароям пурсидум охириш чанда? Аҳа, мега ки любое время занг зан, любое проблемата ҳал мекунам. Мебинем. Мебинем расул. Мебинем. расул роҳед кардам навора тамошо ку. Добавить в контакт. Так. Создать контакт, имя. ман ҳамин шав гуфтум ку, ҳамин шави гузаштагӣ соатҳои 2 шав буд. Ман ҳамин навора тамошо кардам. Дар личкаи ҳамон одаме ки пахтагӣ буд тамошо кардам. асабом клет шуд. ҷонканӣ кардам, чӣ хеле ина бояд скачатш кунам, дар дигари телефонам монтаж кунакан. чӣ кардам? через bluetooth дар ин телефони дигарим роиш кардам. ай телефон монтаж кардам, баъд дар каналам пахшм шуд. то монетизация шуданро бугу меган. Любое проблемата ҳал накард. баъде ки монетизация ҳуй шуд, панот ба худо. расулови богам хел нақла мега ки ман ранги яхе апо нестум. зинда бошед дӯстои азиз. дӯстои азиз, соҳиби канал наомадак. дер кард. ина вақти эфиркунӣ манам шуд, соат 9 шуд. худо хоҳад дар канали ҳунар ва табиат ядам пас пахши мустақим мебуроем иншоалло. худо нигаҳбони ҳаматон бошаву
ҳамеша сарбаланд бошен, ҳамеша хонаобод бошен. худованд соҳ саломат ба ғарибӣ овардаетона барои ризқу рӯзӣ ёфтанатон ба дасти пур ба лаби ханда ба хонаакотон иншоаллоҳ баргардонатону ҳамеша сарбаланд бошен. ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо имону бо нанг. оқибат ба хайр бародарои азиз. худо нигаҳдори ҳаматон бошад. бале ранги шумо гурдазода кунад ютуб. майли акаи ҳунар, аллоҳ ёру монадгортон бошад. бо бирем да ҷои так иқара разбор кунем. гап нестай. паноҳтон ба худо. ҳоли ман ядам пас детарак пахши мустақим мебурам. як кам тарак бо ягон шикама сер кунем, ягон чӣ хӯрему, намози хуфта нахонем, баъд иншоаллоҳ пахши мустақим мебурем.